салом алейкум. Ин акаи Исломиддин кофте семтаи наҷорат сурат про то ҳамаша ёфтем бародар. Хафа нашав не ки кофте семта ба худо ина 5 сол шид бора бурди куҷо шидӣ ака ина. На занг мезанӣ, на телефономро мебардорӣ. Так што ака ма гуфтам та бародар хафа нашав не ки ёфтем та ина ҳоз бо дар интернет паҳн мекунем та. Ма барои он гуфтам предупреждат кунам та ки телефонотро набароштӣ. Дар интернет мепартем та хай ягон одам ба инсоф буда гис адресота мегуфта дар номеромо мепартем, номеромон дар занг мезана. Намехе бародар ба хубӣ нашида ки ба гандагӣ мо биёвем та. Так што хафа нашо инам. Барои ҳамин ина мо ҳози дар интернет чӣ кар ресем та дар интернет мепартем та дар алоқа набуромадӣ бародар. Ана ки хушрӯ фикр кард ки ҷуро мумкин ҳамин камера да занг занем та ҳози ҳамин чӣ да партем та ютуб да партем та мош бит дар алоқа буроӣ борам куҷо кардӣ, бор гуфтӣ гум шидай, куҷо гум шидай. Ответ намедиҳӣ ака бори ман намехел ягон чӣ гав назадӣ бародар. Барои ҳамин хафа нашав ака. Се раҳнум меоем та ака то куҷоро мегирезӣ? Намехе бародар. бародар и шаҳри Ваҳдат деҳаи Гулистон агар хато накунам деҳаи Гулистон мо ака 2019 ида ака мо бор дода будем. Моҳи июн буд. 2019 бор дода будем. Ана ки нигоҳ кунед чанд сол шид. Ҳамин то 2020 па фикрам то 21 телефоношро бардошт дигар дар связ набуромад. Дигар намедонам куҷо шид борум дар ҷои маҳкама. Имо бор ака бор чӣ дода будем? Бор ин майда чайдани чизи рӯзғор да пасудаву велосипеду ними ароваву сваркаву мошинаву хеле чизои бор ба даст додем. Тоҷикистон бурд ки Тоҷикистонда барад сохт саломат бора бор кардем. ҳамин ҷо ба гуфтам ака мебари хона ба пула метем не пул период 20,000 наличи дадаш пула додагим пули бора 20,000 наличи. Барои мин акаҷон ими бори майда чайда барои рӯзғор ими айросия бор кардем роиш кардем 2019 ака ина ки 2019 чанд 3 сол 4 сол ин 5 сол рафтеса ака на гапай на хабарай на алоқа да мебурая телефонош имош ягон чӣ кор ми мобилниш кор мекунад гудок мерам намебардора мо мош би 4 нида мондагӣ боша айша ма ҳеч гуфта наметавонам ака барои ина акае ки фахридин ими бародарам мегӯям ки партем дар интернет мош бит алоқа да буроя ягон фикрша кунем ки пули бора вастанавид кунем мода битет вай кори вай фурӯхтай бурда партофта вай проблемаи вай намехе ҷура Исломиддин ту номи исломам ҳайф кардӣ то не ки ту одамам набудӣ не ки ту барои ҳам мегӯям ки ҳай хафа нашав не ки ёфтем та бо не ки ёфтем та хеле мо ба хубӣ қатъит рафтор намекунем. Барои ҳамин хафа нашав ё ки ба хубӣ алоқа да буро ака ними хеле аз ютуб да мепартем та ҳама ҷо паҳн мекунем. ин гуфтам бо такрор мекунам шаҳри Ваҳдат деҳаи Гулистон номаш Соатов Исломиддин отчествоша намедонам бар падарашон албатта амрӯз гуфтамша ки паспорта биёр гуфт майлаш омад пеши хона бора гуфтам ака паспорт ку паспорта ёдам биром значит ман я дилам дур рафту хай гуфтам ака биё таваккалмон ба худо ина додем акаи ин хеб бор гум шид рафт пулам рафт ҳамаш рафт ҳеҷ набудагӣ дар оҷа бор монда ҳеҷ набудагӣ 200-300 ҳазор бор буд.